салом ба ҳама, боз як бозии нави дигар барои пулкоркунӣ дар телефон силка барои бозӣ дар поёни видео мешавад. Дар болои ҷо персонажи моро нишон додиса, бо воситаи стрелкҳо боша метавонем персонажмона дигар кунем. Ваш имя поён шуда бошад, дар ин ҷо мо бояд ки номона бинависонем. Номона менависонем. Страна кадом шаҳреда ки зиндагӣ мекунем, шаҳри дар коримона интихоб мекунем. Аз тарафи дасти рост ҳамин стрелкаро зер мекунем ва инҷа шаҳрҳо пайдо мешаванд. Дар кадом шаҳре ки мо зиндагӣ мекунем, шаҳри дар коримона интихоб мекунем. Мисол бигирем, нама Австралияро интихоб мекунам ва ина шаҳри дар корима гирифтам. Язик инҷа боша забонҳо ҳастанд. ҷазози забони русиро ма гирифтагиам. Барои забона интихоб кардан аз тарафи дасти рост ҳаминҷа стрелкаро интихоб мекунем. Дар ин ҷо моро забонҳоро нишон медиҳад ки кадом забонҳо дар ҳамин барнома ҳастанд. ҳастанд забони англисӣ, болгарский, испанский, португалский, ҳиндӣ, германский, мандарин, бангладеш, французский ва забони русӣ ҳастанд. ман забони русиро интихоб мекунам. дар поён бошад далера интихоб мекунем. як бор дигар далера зер мекунем ва завершита интихоб мекунем. бози моро разрешит пурсидеса, разрешита интихоб мекунем. тамом мо регистратсия кардем ва метавонем бозӣ кунему пулкор кунем. барое ки мо бозӣ кунему пулкор кунем, начат сессия зер мекунем. бози телефони моро иҷозатномаша пурсидеса, предоставита зер мекунем. дар настройкаи телефон мо бояд бозиро гирён кунем. ҳамин рости бозида меоем ва инҷа галочкаша гирён мекунем, сабз кишид, стрелкаи назарта зер мекунем. мо дар реклама нишон додиса ждат мекунем ки таймериш буд шавад. ва ина таймери якум рекламаш буд шид, аз тарафи дасти чап ҳамин стрелкаро зер мекунем, рекламамона пропускат мекунем. дуюм рекламашам буд шид, ҳамин хел аз тарафи дасти чап угли боло рекламаро пропускат мекунем ва ҳамин хел аз тарафи дасти чап угли боло рекламаро маҳкам мекунем. тамом бозии мо сар шидак, мо дигар ҳеҷ чӣ кор намекунем. телефонро дар ягон ҷо мемонем. телефон худаш ба таври автоматик ба мо танга кор мекунад ва мо метавонем тангаро ба пули ҳақиқӣ алиш кунем. чӣ хеле ки дидесе болода баланси ма пул кор кардесай ва ина ҳозир 0.0045 доллар шидак. поёнда боша се намуди значок дидеса, якумаш уровни бозии моро нишон додиса. дутаи дигар соатай баршуда, соати якум боша нишон додиса ки чанд дақиқа ёки чанд сонияу соат мо ҳамин бозиро истифода бурдесем. ва соати сеюм боша нишон додиса ки следующий уровень баъди 4 дақиқаву 20 сония уровни дуюмаш сар мешавад, бозии дуюм сар мешавад. аз тарафи дасти рост угли боло иҷара маҳкам мекунем ва поёнда канеца зер мекунем. инҷо моро нишон додиса ки USDT 0.0073 доллар кор кардем. отличноро зер мекунем ва пулои коркардагимонро мегирем. мегзарем ба таври дигари пулкоркунӣ. аз тарафи дасти рост угли боло ҳамҷа сандуқчаро интихоб мекунем ва инҷа мехонем ки чӣ хел дар инҷа пул кор карда мешавад. получить биструю награду, выполняйте все 5 простых шагов и получайте большую награду. ва начата зер мекунем. дар инҷа моро гуфтесае ки воспроизвести рекламу и загрузите. агар мо воспроизвести рекламуро зер кунем, мо дар реклама бозӣ ёки барнома ҳаста. ҳамун бозию барномаро агар мо дуча установка кунем, 1 сент кор мекунем. ва пулкоркунии мо зиёд мешавад. агар нахоҳем ки дар инҷа пул кор кунем, аз тарафи дасти рост угли боло маҳкам мекунем инҷаро. мегзарем ба таври дигари пулкоркунӣ. аз тарафи дасти чап угли поён ҳамин значокка интихоб мекунем. дар инҷа мо силкаро копировать мекунем, дӯстонмонро роӣ мекунем. ҳар касе ба силкаи мо регистратсия кард 10 сент кор мекунем плюс 20% дигар. барои силкаро копировать кардан, копировать ёки поделитсаро зер мекунем. силкаро копировать мекунем, дӯстонмонро роӣ мекунем, бо дӯстонмон пул зиёдтар кор мекунем. значоки сеюма интихоб мекунем ва дар инҷа бошад ҳар касе ки ба силкаи мо регистратсия мекунад, дар ҳаминҷа нишонаш метаҳад. ҳозир ягон каса нишон надодеса, барое ки ман нав регистратсия кардам, нав бозиро сар кардагием. аз тарафи дасти рост угли боло маҳкам мекунем инҷаро ва мегзарем ба таври дигари пулкоркунӣ. дар поён ҳамин стрелкае ки дидеса, ҳамин стрелкаро зер мекунем ва инҷа пайдо мешавад меню, чанд намуди пулкоркунӣ ҳастед дар инҷа. падарак 25 доллар нависондагӣ ҳамеша интихоб мекунем. дар инҷа бозингароро нишон додиса ки чанд қадар бозингар ҳозир бозӣ кардеса. ҳозир 1573 нафар дар ҳамин бозӣ бозӣ кардеса. дар инҷа соатша нишон додиса ки баъди 16 соату 32 сония бозӣ буд мешавад ва шумо иштирок кардан метавонед. ва чанд қадари ба силкаи шумо бисёр регистратсия кунад, шанси пулкоркунии шумо бисёртар мешавад. барое ки дар бозии моро иштирок кунем, продолжита зер мекунем. таблица лидера интихоб мекунем. дар инҷа бозингарои беҳтарина нишон додиса ки якум, дуюм ва сеюм ҷора гирифтагиай. аз тарафи дасти рост угли боло маҳкам мекунем инҷаро ва мегзарем ба таври дигари пулкоркунӣ.
вехара интихоб мекунем. дар ҷо мо бо воситаи реферал пул кор мекунем. агар мо 5 реферал дошта бошем 10 сент кор мекунем. агар мо 10 реферал дошта бошем 15 сент кор мекунем. 20 реферал дошта бошем 20 сент кор мекунем. 50 реферал дошта бошем $1 кор мекунем. 100 реферал дошта бошем $2.5 кор мекунем. 250 реферал дошта бошем $5 кор мекунем. 500 реферал дошта бошем $10 кор мекунем. 1000 реферал дошта бошем $20 кор мекунем. аз тарафи дасти рост угли боло маҳкам мекунем иҷара ва мегзарем ба таври дигари пулкоркунӣ. создатели контента интихоб мекунем. агар шумо ютуб, инстаграм, тикток ҳамин хел социални сето дошта бошед, дар бораи ҳамин бозӣ видео мекунед ва ҳамун видеотона силкаша копироват мекунед. силкаша ки копироват карде бозида меояд дар ҳамин ҷои создател контент ва поёнашда отправить url к своему содержимому. ҳаминҷа силкаи ҳамун видеотона ставид мекунед ва ҳамин стрелкара зер мекунед. модераторои ҳамин сайт проверка мекунанд баъди 24 соат. агар видеотон бо ҳамин бозитон электронии почтатон дуруст ки туғри омад, пулкоркунӣ шумо 20% зиёд намешавад, 50% зиёд мешавад. аз тарафи дасти рост угли боло маҳкам мекунем иҷара ва меоем менюи бозида. мегзарем ба таври асосӣ, яъне пулгирӣ. барои пуломона гирифтан аз тарафи дасти рост угли поён ҳамин значока интихоб мекунем. дариҷа бошад поёнда вивестира зер мекунем. дар боло балансиморо нишон досая, поёнашда бошад нишон досая ки 10,000 тангаш 0,01 USDT мешавад. аз тарафи дасти чап бошад ҷа нишон досая ки виведена сегодня $1559 ва виведена сегодня бо иҷашда баршда ҳамин рӯзара нишон досая $2284 ай ҳамин бозӣ пул гирифтагиам ва баршда бошад ай саршавии бозӣ то ҳозира ҳамин қадар пул ай ҳамин бозӣ пул гирифтагиам. поёнтар да бошад нишон дагия ки дар кадом кашлокҳо мо метавонем пуломона бигирем. пуломона метавонем дар кашлоки Payeer, Khedra, Gcash, Danacash, Advocash, PayPal, Perfect Money, IRTM ва дигар кашлокҳое ки дар ҳамин ҷо дидесем метавонем пуломона бигирем. дар бисёри кашлокҳо минимал каш 0.35 USDT ай. 0.35 USDT-ш 3.4 сомонӣ хидмат мешавад. ба ҳамин видеои мо ба охир мерасад. то видеоҳои дигар.